чемпионати Осиё барои мужзанони ҳаваскори қурра чорабинии муҳим ба шумор меравад, зеро бо нишон додани натиҷаи назаррас дар он варзишгар метавонад ҳаққи ширкат дар олимпиадаро ба даст биёрад. Мунтахаби Тоҷикистон дар ҳайати 12 нафар 4 духтар Сумая Қосимова, Миҷгона Самадова, Шоира Зулқайнарова, Нилуфар Бобоёрова ва 8 писар Баҳодур Усмонов, Бахтовар Сагизов, Шабос Неъматуллоев, Сиёвуш Зуҳуров, Давлат Болтаев, Бахтиёри Мирзо Муҳаммад, Шӯҳрат Сабзалиев ва Шералӣ Муҳаммадалиев ба ин чорабинӣ сафарбар мегарданд. дар доираи омодагӣ ба мусобиқоти болозикр сармураббӣ Мирзо Шамсиев мужзанонро ба тамринҳои дастаҷамъона ҷалб намудааст. Ба гуфти сармураббӣ, варзишгарон дар як рӯз 5 соат саҳар ва бегоҳ машқ карда дар ҳолати хуби ҷисмонӣ қарор доранд, аммо онҳо аз ҷиҳати надоштани толори хубӣ бо таҷҳизотҳои варзишӣ муҷаҳҳаз танқисӣ мекашанд. моҳи январ ба 2 машқҳои дастаҷамӣ ташкил кардагӣ буданд. 29 январ мо шаҳри Ухань хитой барафтанамон дар кор буду нашуд. Коронавирус сар шуд дар он ҷо, барои ҳамин мусобиқаро манъ карданд. Кумитаи кор ба ҷавонон ҳамон 2 машқҳои дастаҷамиро ташкил карда буданд. ҳозираш ба мана дастгирӣ нест. Бе машқҳои дастаҷамӣ тайёрӣ дида истодем. ҳар як варзишгар дар талолҳое ки ҷода машқ мекунанд дар дасти мураббии худашонда. ба хунукӣ ва шароити баъди толор нигоҳ накарда, варзишгарон барои ҷисману рӯҳан барқарор кардани худ талош доранд, зеро мақсади ягонаи онҳо рохати бозиҳои олимпӣ мебошад. Миҷгона Самадова соли гузашта дар ҷоми ҷаҳон ба гирифтани медали нуқра даст ёфта буд. ба иқрори худи ӯ ҳангоми ширкат дар ҷоми ҷаҳон якчанд камбудию хатоҳояшро дарк кардаву ҳамакнун баҳри ислоҳи онҳо кӯшиш дорад. чанд камбудӣ доштам ва ҳозир устодам ҳамроҳи ман ҳамо камбудиҳои маро ислоҳ кардааст, то ки дар чемпионати Осиё ман тавонам ки боз аз инда натиҷаи хубро ба даст биёрам. узви дигари мунтахаби Тоҷикистон Бахтовар Сагизов қаблан дар шаҳри Кӯлоб таҳти роҳбарии Сулаймон Нодиров машқ мекард. тӯли як ҳафта аст ки барои машғулиятҳои дастаҷамъона ба шаҳри Душанбе омадааст. ахирон мусобиқае ки ман иштирок кардам дар Федератсияи Россия баргузор гардид. Я рақиби худро мағлуб сохтам ва рақиби дигими худам Украина мағлуб шудам. камбудии худро ман дар он ҷо ҳис кардам ки ҳамин камбудӣ дар ҳамон буд ки ман дар ин ҷо рақиби нағз надорам ки мақсад ман бо он дар машқу тамринам бисёртар кор кунем. ҳамин камбудии ман ба фикрам ҳамин буд. аз миёни ҳамаи мужзанони кишвар Баҳодур Усмонов, Бахтовар Сагизов, Шоира Зулқайнарова ва Миҷгона Самадова имконияти бештари пайдо кардани ҳаққи ширкат дар олимпиадаро доранд. аз ин рӯ онҳо масъулияти баланди худро дарк карда ҷидду ҷаҳдбарон доранд ки парчами миллатро дар арсаи олимпӣ парафшон созанд. Парвина Ашурзода, Сафарали Қурбонов, махсус барои барномаи иттилоотии хабар.